салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудани ҳастед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Доставка ба Москва ва дигар шаҳрҳои Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. салому алайкум Фатидин. алайкум салом. бародар сози хуби саломатият хуба? алҳамдулилла, шукр. раҳмат, даъвати ма рад накардӣ. салом. ман медонистам ки ту мегуфтам наметавонӣ, ҳисоби ки ҳаққам надорӣ. шӯхӣ мекунам бародар. ҳоли 10,000 подписчик кунам, баъд намегӯям. шӯхӣ мекунам ҳисоби ки аҷоем ҳовне намешад дар байни мо. ҳам ҳисоб шӯхӣ кардам ки ту ман негуфтӣ ё ҳо гуфтӣ. барномаи мо ҳама хеле ки ту дидагӣ медонуму пеш ай сабт кардан тара ябор фаҳмодум, нак тамошобино дар яборига фаҳмонум, барое ки одамое ҳастанд ки якум барнома айти тамошо мекунанд ва ҳеҷ дидагӣ нестанд. номи барнома 5 саволу 5 сир, 5 секрет. савол метиҳем та, савол бе вариантай, ҷавоб дорану бе вариантай, вариант надоранд. мо ҷавоби аниқ дорам саволо. мисол агар донистӣ ҷавоби сари ҷавоби дуруст 20 сомон ай. агар надонистӣ якта сирта ҳамон секрета ки шида бе. Барда гори 20 сомон метиҳи? Бале, бале. Рафт. хай тайёрӣ бародар, нас якум савола бутиём. Бале. хоҳиш мекунам камера нигоҳ кунем. беоб уштуру зиёд зиндагӣ мекунанд ё жираф гардандарозако ва чанд қа метавонанд беоб зиндагӣ кунанд? каломе аз инҳо. беоб. беоб жираф. чанд қа зиндагӣ мекунанд? чанд қа намедонам, жираф. Приблизительно. хай приблизительно шутур беоб метавонад ки то ба фикрам да хато накунам. агар шутур то як ҳафта ё то 10 рӯза ба фикрам метавонад. хай ҳамин жираф приблизительно мумкин ҳамин 15 рӯз зиёд ё то 15 рӯза чӣ кунад. барое ки гарданаш ранги ҷулик чойник дроз хеле вақт як хела чанд литр ва захира мекунад. баъд ман як подсказка мекунам. жираф ҳамин жираф об мехӯрад. ҷавоб неста, подсказка. жираф 7 рӯз метавонад беоб зиндагӣ кунад. хай ма 14 зиёд мекунад ба фикрам. ҷавоби аниқ шумо? жираф. жираф. ҳамин қа вақте дар кӯдакӣ медонистӣ ки жираф ки ай савол якта логически омад барои ҳамин. не медони як чиза нигоҳ кун. ман ай кӯдаким хеле яқин медонистам ки шутур нисбат ба асп, нисбат ба хар, нисбат ба гов бисёри бад беотоқат мекунад. барое ки дар корвон шутура мегирифтанд именои чо, барое ки шутур дар биёбон чанд рӯз беотоқат чӣ мекунад. когда ту дар баробари шутур жираф овардӣ, пас иҷа маълуме ки жираф ай шутур дар зиёд ай. барое ки логически омад савол. агар ман намедонистам ҳамун жираф. хоб ҷавоби шумо ду падруст ай. зиндагӣ бисёр ай шутура жираф бисёр зиндагӣ мекунад беоб. ҳисоби ки ай алаф палаф мехӯра, шутур намехӯра. бояд ҷавоби дигар да ки ба як гапи дигар ҷавоб ки ҳисоби ки жираф одам подам бор бурда наметавонад, барои ҳам шутур ва бақота шутур намебаранд. жирафа намеша бурда биёбонда. ҳамин ҳисоб ҷавоби шумо максимум ягон сёмка кино дамебари какрани сод мебари. мекиши мехӯрад. хулоса ҷавоби дуруст жираф ай. рости ка ба тоҷикӣ намедонам ё гардандароз меша, чӣ меша ки жираф? зарофа меша. зарофа як ҳафта беоб зиндагӣ кардан метавонад. ҷавоб ду падаруст ай. табрик мекунем. шумо соҳиби 20 сомон шудед. инҷа дар буромад 20 сомон. мегзарем ба дигим савол. кадом сол ҷанги якуми ҷаҳон сар шуда буд? ҷанги якуми ҷаҳон ҳозир ҳамисама медонистм, бовар мекунӣ? медонам ту медонистӣ. хеле беш ҷанги бузурги ватанӣ. биз ман вариантҳоя бигум то аниқ вариант нагӯ, ман хидм бикун. сахт мушкил неста. средиан бояд биёд. 41 сар шид, 1941 сар шид. ҷанги дуюми ҷаҳон худаш 1938 39 40
جنگ یکم جهان 1937 با فکر با فکر جوابی انیق نیست و امی وایان چی میگفتن تخمینا جواب شما 1928 یا 29 یا 37 یا 28 یا 29 آه. حتی دیگه شب ای به این مایک سندونم باور که من راضی خب امی سه واریانت گفتگید کدامش درست باشه هموش همه میگیرم حسابی که سه تا گفتی ها جوابی درست 1914 یگان جواب شما درست نبود 1914 ها جنگ یکم جهان 1914 هم سال بود چی بدم اوچنم دورا اگر میخواین در شاتتان 30 سامان کار کنین در سلکه زیر ویدیو بودن میدونیم رجیستراسیون میکنیم ضبط اکران نکرده در همین رقم ها روان میکنیم اگه خودت باوری داری بهترین شانس را برای تو پریمش میتیم واسه فراموش کردی کمتر نه کمتر نه ما واریانت هم گفتم دعای می اومد یاد میزدم حساب خیلی سوال ما واریانت نمیمونم شما در دیم سوال ما جواب گردانه تونستین خواهش میکنیم یکم سیرتون یعنی سکرتون ای گفتن به شما بحثی ما میگم که زیق شیدم بهش هیچ کنم میکنم چی کنم میکنم نه تو یاد گرفتی نه، برای من ندونستم. سوالش که در یاد رسیدم میشه برای ندونستن نه 20 سامان دست رفت بردم سیر خیلی سیر باشه که او فرق نداره همین هیچ کانادونا تو باید این برنامه یا سیر تا گفت یا سیر خیلی ما سیر ما میگم یا ما فیلم داشتیم فیلم یک کینو در کانالی شون تیوی بود اکه شعباز قد کار میکردم وقت ما باید ترنینگ کنیم یا کامera را کامera داری خب ما خطه گرد دادیستم خیلی نماده پشت تو کامera گویا کامره یک فیلم داشتیم با نام غضب فیلم با نام غضب بود خیلی در او کینو رو سیگه پوچه ما شکستگی بود در درون گیپس بود مقصد لنگیده اون کینو رو با عذاب و مشقت بگیم بازی کردگیم و سیگه بگر اگه نودم خوش رو اهمیت بده خوش رو تماشا کنم میفهمم اونجا که من خیلی پوچه هم کم کم غمیتیه خیلی یکی سیرم نمیشه بعد دوامش بعد روسیگه ما در یک خونه فیلم ثبت کردنده سیانکا کردنده ما در نقش اساسی بودم که دیگه ما ای کار ما کماندیروفکا میرم زن ما میگم که اگه مثال در کینو کماندیروفکا میرم میگم که ما بعد چند قدر وقت میام خیلی خیرخش میکنم بعد می بیام شب می بیام که در بالای میام که در خونه ما در بالای پاستل ما دو نفر خواه ما خیال میکنم که ما مثال در کینو خیال میکنم که ها خطی اگون مرد بیگونه خواه و می بیام کورچه رو میگیرم هر دیشه مقصد میکشم در اون فیلم و بعدا می بیام در بیرون می بیام که یک زن مقصد همون وقت در کینو زنم پیش می بیام میگه که تو کی اومدی؟ با ما میگم که نه اومده میگه خیلی پدر مادرت میگه در خونه اومده بودن در بولیس پل خیلی خوشون کردگی بودم خیلی من نفهمیدم و یا کشتم در غضب کینو بسیار کینو با معنی راست دیگه خیلی سیانکا کردن ده همو رولی همو پدر و مادره که در همون بولی پاسل هم کنم در هم جوگه ده خواه کردن ده هیچ کس نیفتیم راست دیگه همونجا ده خیلی بسیارو نمیدونن که چیه دست میتوه تمام اکه شعبازه قطعی ماری خوب کردیم همونجا ده اکه شعبازه قطعی ماریو خیلی هر دشم سفید پوسته با اونجا دستی ماریو میره دستش سفیده خیلی میگوی که چیه ده دستی هم اکه تختای بخشش ماریو جون دو در جون یک چه به نظر میگیریم که اکتیوری اگان جای وای نداره نه داره مقصد ما اونجا هیچ کس نشید پیدا کرده که هم خیلی ثبت کنیم سیوگه کنیم همونجا ده خیلی اکه شعباز قطعی ماریو این سیر به نهایت سیری خوب قبول میکنیم باور دارم که هیچ که شون امسی و شعباز ما معروف هشم خفه نمیشه باور دارم سوال نوبتی هم میتیم تا یعنی سیم سوال کدام موشک‌های انسان از همه فعال میباشند какие мышцы человека самые активные موشک ای همه فعالان و انسان موشک های دست یا دست موشک نمیشه
мушакҳои даст охе. ҷавоби ту мушакҳои даст метавони ягон вай гуфта барои чӣ? барои ки одам бисёри бад дастҳош ҳаракат мекунад. ҷавоби шумо даст. Поқати ҳамаш ҳаракат. хай ба по ҳамеша ҳаракат кардан ки дар ҷоди истодагӣ боши дар почада бисёр даст ҳаракат мекунад. Ячи мегуфта ки забонам мушак ҳисоб мешавад. хай мақсад намеранги та агар плефта боша баъд мушакҳои забониш бисёр кор мекунад. одамҳое ҳастанд ки кам гап мезананд. хоб ҷавоби ту ҳами даст бидохи ҳами одам са яқин бидона як мегӯяд. ман мисол тахмин кардам. тахмин кардасти. мутаассифона ҷавоби шумо дуруст аст. мушакҳои фаъоли одам инсон чашм бошад ки дар як секунд 5 бор маргат мекунад. чашм неки рост мегӯяд. як секунда 5 бор мекунад. мақсад ки як секунда 5 бор успед мекунад. хай вай донистани одам хубай ҳар кас намедона ира. но як ҷода бо мебиём. хай савол ё тиям савол мет. хоҳиш мекунем сеюм саволи мо нодуруст ҷавоб доде. як сири бениҳоят ҳам хеле сири хубтона бо гап зане. як сири бениҳоят хуб моно. ҳозир фикр кунам. сир. як сири ма як видео кардагӣ будам дар ҷамстан. вақте ки Конор Макгрегор мақсад мардуми чира доғистона ам хеле қабеҳ кардагӣ буд. хай нахида сиёнка кардагӣ ҳамин суханои чӣ гуфтагӣ буд. пиши доғистон мусулмонҳо гирифти ба забони англисӣ. нитолка пиши доғистон пишти мусулмониҳо гуфтам. мусулмонура мақсад гуфт хелиену хелиен. рост гап амҷада ма ба забони англисӣ ва ба забони русӣ бигем да Конор Макгрегор ответ додагиам. рост гап боварам бикунӣ накунӣ аму тексти англисӣ амро я ҳамсинфам мара ёрдам карда аму текста навистак фаҳмидӣ. бо агар боварам бикунӣ даже аму текста ба ҳарфи англисӣ навистагӣ нест. барои ки соз нестам дар англисида хеле тарзи хонданаш ба ҳарфи кирилликӣ навист. ман хеле бигем қори азёд кардагим. худам намедонистам чӣ гуфтаесам. амҷада чизе гуфтаесам да гӯё Конор Макгрегора. амҷада мақсад хулоса гап худам намедонам чӣ гуфтаесам. амра чӣ ответе додесам да. амҷа хай мара якамтар қаҳр кардагӣ буд барои гапҳои баъди ӯ. не ки барои ки вақте ки Абдулманап Нурмагомедов падари Ҳабиб вая файрод кард гуфт ки мақсад марҳамат ба Доғистон ҳамчун инсон ҳамчун я мусалмон бисёр як амали ҷавонмардона кард. и Конор Макгрегор хесам хес суханои чӣ гуфт. сири гап да ҳами ки мақсади гап ки ҳамуҷа ман намедонам худам чӣ гуфтаесам. хулоса гап мама англисӣ сириш ҳамия ки ту намедонисти англисиро қори азёд бидӣ. нитолка намедонистам. амҷа ҳам хе гап додесам уверин гӯям кас хе нафаҳмам мегӯям бача англисиро медона худам намедонам чӣ гуфтаесам. амҷада ҳамин қачизда ма дар ҳаётам ҳам як одам да ответ додагим. сиртона қабул мекунем. як одам да байна як чизи дигар як одам да дар ҳаёт ответ додагим. ин Конор Макгрегора фикр мекунам ки то охири ҳаёт ма бо ӯ рӯбарӯ намешавам ки вай мара биқапа. мақсад мегзарем ба саволи чорум. Фатиддин бозиҳои олимпиро аввалин бор кадом кишвар баргузор кардааст? Англия. дар тавабши хеле ки дунё. дар дунё бозиҳои олимпия Гретсия юнони қадим Афина. барое ки аввалин бозиҳои олимпӣ бигем дар Гретсия Афина буд. баъд дар Италия Рим. вай доштанку но хеле хоб ждат намекунем. ҷавоби шумо дуруст аст. но ма пурратар мегӯям. ҳисоби ҷавоби шумо дуруст аст. ма пурратарша мегӯям. дар ӯ вақтҳо танҳо ҷашни ё маросими варзишӣ ба ҳисоб намерафт Гретсия дар имини ҳамӣ. бозиҳои олимпиро ҳамчун як ҷашни донишӣ ҳам ба ҳисоб мекарданд ва ном дошт Олимпия. ҳамихе ном монашам бозиҳои олимпӣ дар Гретсия. но ҷавоби шумо дуруст аст. ҷавобтонро қабул мекунем. шумо соҳиби 40 сомон. лекин пулдо фақат дар экран метава. як чиз дигар ногуфтан намоном. не ёл як савол дигар аст ки намедонӣ. рафти. охирон савол
панҷум савол яъне 5 савол 5 сир буд агар ай бурон бошад 4 гуфтем. хеле ма донистам. Оиша донисти ку. панҷум савол пойтахти кадом давлат Рабат ном дорад? намедонам. хеле вообще намедонам. Якм бор фаҳмидам. Не, географияда шигронаи алло зур нестам, но нормалим. Географияда созум. Гуфтаги тра якм бор фаҳмидам. Я географияи мо нест, да, значит. Хоб, ман имя савола ягон подсказка мегам специально гирифтам ҳисоби ки и давлатҳои Арабистон ай. Арабистон? Чия гуфтӣ? Рабат. Ба фикрам Аморати Муттаҳидаи Арабияи? Хулоса ҷавобшо намедонам. Не, намедонам. Пойтахти Марокко. Марокко? Рабат ном дорад. намедонисти ба фикрам мо? Марокко хай ва ё араб нестана, но забони давлатчон арабӣ шидаги. Дона Арабистон дохил мешавад. Хай надонистем мисол. Надонистен ҳеҷ гап надора. Мисол дар имина Тоҷикистонда ҳамёра кам истифода мебарам. Мисол ки ҳама намедонам. Хоҳиш мекунем як сири беҳтаринтона бигем. Ҳозир охирон сир ки? Охирон шад. Дига баъди сир намегум. Не, тамом меша баъд. Охирон сир боша. Мардагори ё? Ҳам барномаашмо ҳақиқата дурӯғ надора. Бардора азизи гиромӣ, ман як сира бугум ки мақсад айни ҳол барои шумо мегум. И бисёр сири муҳим ва зарурат. барномае ки айни ҳол мо иштирок дорем, яъне ки ҳамчун як шахси наздики ҳамин нафар 40 сомоне ки мега барои мо метиҳанд, 40 сомона барои шахсҳои шинос наметиҳанд. И 40 сомон барои одамҳои бегуна. Ям хира дигар ки тлинг амҷо да мебирад тамом. Ин асир. Хоб, бо ма асир дига мегум ки фаҳмай вай кард. Акбема сира гуфтим, ман сира бугум. Гуфта ки ва хонуме барномае фаҳмон чаро зиёд дидагинам дар барномаи мо якумша қати лола буд, мумкин ту лолая ҳамчун вай қабул накунем, барои тамошо накарда бошӣ, як дим барномае. Ба ма фақт гуфтум ки ҳам кали барномае гуфт ки чия? Ба гуфтум сар ҷавоб 20 сомон. Ба гуфт реал намети? Яъни савола гуфт мети та аниқ? Ба ма абрана ҷавоб шудам ки ту аниқ мегирӣ? Гуфт не, конечно намегирам. Ва ини мисира гуфтам. Ты бая эмоция гуфти ки мегири, хау эмоция ки мегири хез диқ шида. Хабана мегири. Хоб, рост гап. Хели уверин гап заку. Мо чи барномае кинем, мисол 20 бародари наздика намегиранд сум. Мисол шаҳр нест дар камера мо бигем, аки но хабам зазорш нест ки гуфти, но ҳеҷ гап надора. Но ту бародар. Но ва да и ами барнома худш ҳами хелай, но ман медонам ту намегири гап да 40 нест ту как шинос гуфтан намегири. Мегири да барнома кин кан. Шукр мекунем бародари азиз. Хоб, раҳмати калон, саломат бошӣ. Дар барномаи чӣ гуфтани ростша гу, минусоша ва плюсоша бугу. Минусоша? Минусош хай минусош ҳаме ки мақсад чия? Чӣ ном дора? Именои да ҳар одам хай якта саволои салоҷ нина ма давози хеле именои саволоира чикади ки хай ҳамаш сложен набуд. Ма одама мебинам да, акма сах сложен. Агар вариант мудош ма сложен мемондам. Ҳисоби ки просто хил бояд. Неки ами минус шамби хай ақалан ягон вариант, ягон подсказка да яхе саволое ки ва қини бадаи мондан дар кора. Не бо ма як чиз дига ки ту бояд интрессни барнома ту бояд сирта гап зани. Ма бояд не хай кам тарак чикадан дар кора. Ба я минуси дигаш хай амиқа минусош бигем. Ва чӣ неста? Барномаи навз, барномаи хуб. Мада маъқул шид бовар ки барои сир нея. Барои ҳамон ки саволои зур додида рости ки ма бор дига фаҳмидам ки мақсад сандали экран буд ки ман савола чанд минута тайёр кардам. Хай ами савола 5 минут чӣ намедонам чанд минут чӣ тайёр кардӣ. Баъд ам қачса фаҳмидам ки значит ман хеле да чизора фуромӯш кардагим да рости гап. Абача нахуд ҷанги ҳакими ҷаҳона надонем. Австравия гирифти зато медонисти яд буромад бо ёд гирифти ҳеҷ гап надора. Такрор модари дониша барои саломат бошӣ. Канали бародар бисёр медонам. Бародари азиз, канали ма Чашмасор, канали навок шодагиам. Инамҷа да меброра нем куллака меҷиқен. Даг ҷо меброра? Не, ҳамҷо меброра. ҳамиҷа меброраш бо да описана мемонад канали нави май бародарро будроин подписатсия кунед ва чизои беҳтарин ва тарбиявиро ай мо интизор шавед ва тамошо кунед.